ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, ҳама каса ба сомонаи Насим Теҷа дӯстон хуш омадед. Насим Теҷа имрӯз шуморо аз нархи навои хонаҳои арзонак бохабар мекунад. Ва дӯстони азиз, агар шуморо инчунин хонаҳои фурӯшӣ ёки мошинҳои фурӯшӣ, ягон техника, квартираҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ барои реклама дӯстон доштагӣ бошед, дар ватсаи ман муроҷиат кунед. Худо хоҳад мо рафта аз наздик камераш карда ёки имкониятш агар ки набошад видео суратша рой кунед, худо хоҳад мо рекламаш мекунем. Дар ноҳияи Дӯстӣ Ҷиҷикӯй бошед дӯстон, дар Калхозо бошед, дар ҳамин тарафҳои Масъад бошед, дар калон тарафе ки бошед мо ҳаракат мекунем дӯстон, аз наздик рафта худо хоҳад бо сатҳи олӣ реклама мекунем, фурӯхта медиҳем. Навора бо диққат тамошо кунед, аз нархи навои хонаҳои арзон бохабар шавед. дӯстони азиз, нафароне ки телеграм доштагӣ бошед, мо телеграм канал кушодагӣ ҳастем бо номи Насим Теҷа. Аввалин шуда дар ин канал, яъне ки аз нархи навои техникаҳо ва мошинаҳо, хонаҳо бохабар мешавед. Ссилкаи телеграм канал дар таги комментария закрибид шудааст. Ҳама каса бодорем подписатсия кунед, иншоалло ки беҳтарин мешавад. Мақсад ки наворҳорам дар канал мепартоем. Раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ роӣ кардан аз тарафи подписчикҳо Срошна дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар маҳаллаи Шайна гуфтагиай аз гипрозин маршруткаҳои 45 меравад ду ошёна, этажи боло, этажи поён қисман ҳам фурӯхта мешавад гуфтагиай. Хона ремонти беҳтарин, ремонт кардагӣ тайёр, обу свет мушкилӣ нестай. Дар наздикиаш мактаб, магазин, масҷид, ҳама чиз дорад дӯстон. Нархи хонара 280 000 сомониш мега, боз саводо муомила мешавад. Дар рақамҳои рӯи экранда 043 87 12 12 кард дӯстон ватсап дорад. Тариқи ватсап метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, 315 000 сомонии хонаи назди ҳавлӣ ки ёфтем ки 4 дар хона 7 сотиқ замин ай. Ассалому алайкум дӯстони азиз, барои реклама кардани хонаҳоятон дар васиъ рӯи экранда метавонед дар тамос бароед. дӯстон, марҳамат, хонаи фурӯшӣ ҳастай назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Қумсангир, яъне ки дар Ҷайҳун. Номи пешниҳадаш Қумсангир, номи ҳозираш бошад, яъне ки дар Ҷайҳун қарор дорад дӯстони азиз. Гирду атрофаш маҳкам, дорои 4 дар хона, масоҳати умумии заминааш 7 сотиқ замина дӯстони азиз ташкил медиҳад. Дар масъалаи обу свет мушкилӣ нестай. Гирду атрофаш гуфтем маҳкам, ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% қоидавӣ, ремонт кардагии тайёр. Нархи хона 315 000 сомонӣ. Инҷо дӯстон дуюмги хонааш мебошад. ҳодиса дар ноҳияи Қумсангир гуфтем, дар Ҷайҳун, дар деҳаи Ждановда қарор дорад. 315 000 сомонӣ нархи хонаро мега. Хонара биё гуфта, яке аз назди бубин саводо муомила мешавад дар назди ҳамин хона. Хоб дӯстон, арзанда ҳаста ё ин ки не? Ҳатман фикртон дар комментария бинависед ва дар сайти мо Хона Саводо хоҳиш мекунам подписатсия кунед. Худо хоҳад ҳамин хел хонаҳои арзон баъри шумо дар сайти Хона Саводо пешкаш мекунем. боқӣ сарбаланд бошед дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар таги навор нависта шудааст. Марҳамат, ватсап дасти кор мекунад, дар тамос бароед, маълумоти пурра ва аниқтарашон аз худашон пурсон шавед.
салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Марҳамат, боз як хонаи фурӯшӣ дар ноҳия ҷалолиддин балхи, яъне ки дар Калхозобод дӯстон, дар дуюм ошӯна, дар бинои дуюм, яъне ки се этажаи дӯстони азиз, хона қарор дорад дар дуюм ошӯна, се хонага бо масоҳати 52 квадрат метр. Хулоса навора бо диққат тамошо кунед, худо хоҳад мо нархша дар охир мегӯем дӯстони азиз. Нигоҳ кунед, мағозаи хӯрокворӣ пурай дӯстон, инаҷа бонки эсхата, инаҷа бо мағозаи хӯрокворӣ дӯстони азиз. Хулоса бобаи азиз, нафароне ки мақсад аз ин территория ҳастанд, дар анами тараф кургавои Сарвиноз бозор, ина ҳамаш дӯстон дар ҳамин тараф ҳастай. Ҳамаи хизматрасониҳо дӯстони азиз ҳастай, дар наздикиаш мактаб, магазин, больница, садик бе камбудӣ дӯстони азиз. Навора тамошо кунед, нархи дар охир мегӯям, нархи беҳтарин, нархи дастрас, се хонага. Марҳамат, мерем тарафи хона. дар ҳамин домаи дӯстони азиз хонаи фурӯшимон дар дуюм этаж. анаи мошинча бошад, дар хизмати шумо ҳастаи дӯстон. Нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ аз замин территория доштагӣ бошад, худо хоҳад мо реклама карда дар муддати кӯтоҳ ҳаракат мекунем дӯстон, квартираҳои шуморо фурӯхта битем. Дар анами дом гуфтем духонака бо масоҳати 52 квадрати метр дӯстони азиз. Инаҷо даромадгоҳ шуд дӯстон. хоб дӯстон, инави хонаи фурӯшии се хонага гуфтем бо масоҳати 52 квадрати метр, банява ҳоҷатхонааш адения, ремонтҳои хубу замонавӣ. Инаҷо якум хонашай. дорои кондитсионер дӯстони азиз. нархи дастрас гуфтем, дар наздикиаш ҳама чиз дӯстони азиз ҳаста. иҷа гуфтем якум хона, ана иҷаш бошад дуюм хона бадри азиз. дуюм хона дар масъалаи обу свет мушкилӣ нестай. инҷо бошад сеюм хона. сеюм хона гуфтем. далчи мерем дӯстон, нишон метиҳем. инаҷа бания, хоб ҳоҷатхона, инаҷаш бошад кухни, балкон. хулоса дӯстони азиз, оби гарму хунук мушкилӣ нестай. иҷа гуфтем балкон, аз инҷо бошад ҳамаи хизматрасониҳо ҳастай. мактаб, магазин ҳамаш қоидави. инаҷа кухни бадри азиз. нархи дастрас мемонем дӯстон. срошна фурӯшиай нархи хонара 420 000 сомониш мега. харидори анивошӣ боз гуфтагиай саводо муомила дӯстон мешавад. хона ягон ҷош мақсад ки кандагӣ, хеле абоиш кандагӣ нестай. тозаҳак, ина қолин калидораш, кондитсионер кор кардесай, светам ина ҳастай. обшам ҳозир нишон метиҳем дӯстон. обуш хел омадесай, яъне ки хоб ина дӯстон дар масъалаи об танқисӣ надорад. дар доми се ошёна хонаи имзамон гуфтем қарор дорад дар дуюм ошёна бо масоҳати 52 квадрат метр. нархи хонара 420 000 сомониш мега. харидори аниқ бошӣ боз гуфтагиай дӯстон савдо муомила мешавад дар назди ҳамин хона. дӯстон, маълумоти бештар, яъне ки адреси тараф ноҳия ҷалолиддини балхи, Калхозобод, дар кӯчаи Ҷомӣ, хоб доми се этажа, хонаи 4 гуфтагиай. дар рақамҳои рӯи экранда дар тамос боред, далши маълумотша аз худашон пурсида шавед дӯстони азиз. боз худо хоҳад савдои хуб гуфтагӣ ки мешавад дар назди ҳамин хона. марҳамат, дар тамос боред. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастанд назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, дар ҷамоати Зайнабобод. аз роҳи гардиши Ёвон Газпром 4 километр дур будааст. гирду атрофаш маҳкам, дорои 3 дархона, 3 сотиқ замин. нарха нигоҳ кунед дӯстон, 270 000 сомониш мега. боз гуфтагиай савдо муомила мешавад дар назди ҳамин хона.
нафароне ки аз территорияи рӯдаки дӯстони аз хонаи заминӣ мехостем марҳамат бисмиллоҳ карда инҷо нигоҳ кунед ки чӣ хел хонаҳои замонавӣ кардагӣ хулоса хонаҳои далша ремонтша ҳамин қадари бардамон стройка кардагӣ далша хитон мекунем. дуюм этаж монолит рехтагӣ барои дуюм этаж бардоштана ҳастаи дӯстони азиз нарша 270,000 сомониш мега дар рақамҳои 112 37 43 43. ин рақамҳои дастичанд рақамҳои ватсапаш дар рӯи экранҳои мо шумо дар тамос боред маълумоти пурра ва аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз нафароне ки мақсад хонаҳои фурӯшӣ доштагӣ бошед дар ватсап муроҷиат кунед адресҳоро партоед худо хоҳад мо ҳаракат мекунем бо сатҳи олӣ реклама мекунем рафта хидмон профессионали видео карда запис карда дар сайтмон яъне ки отдельни мепартем дар ютуб тикток инстаграм ҳаракат мекунем дӯстон бо сатҳи олӣ реклама карда худо хоҳад фурӯхт намедем. навора лайк монен дар канал подписатсия кунен зиндаву сарбаланд бошед худо хоҳад ҳаракат мекунем ки хонаҳои арзонака баҳри шумо мо дар оянда ҳатман ҷойгирӣ кунем. дӯстони азиз хонаи фурӯшӣ ҳастед дар шаҳри душанбе дар тезгари боло яъне ки дача мебошад 7 дархона 3 хона 1 калидор боз 2 хона 1 калидор ҳамагӣ 7 дархона мебошад. ремонт кардагӣ дорад ҳамааш ҳастай ошхона ҳаммом ҳоҷатхона монолит рехтагӣ фурат дуюм этаж мебардориш криша дорад замин 6 сотиқ заминай. хоб дарахтҳои мевадиҳандаам дорад дача тезгари боло аз роҳи душанбе то хонара 2 километр роҳ ҳастай аз роҳ то хона асфалт кардагиай обу свет постоянно ҳастай каме арзон мешавад нархи хонара дӯстони азиз 370,000 сомониш мега харидори анебошӣ боз камтарак саодо муомила мешавад марҳамат дар тамос боред. дӯстони азиз хонаи арзонтон ёфтем бо масоҳати 5 сотиқ замин дошта будааст дар ноҳияи вахш гуфтагӣ дар ҷамоати 20-солагӣ деҳаи ангурбоғ таги бед тарафи бустон хулоса хона бо яъне ки лои дӯстон бардоштагӣ деволои лоӣ дорад криша дорад даротреза дорад 3 дархона 5 сотиқ замин нархи хона дӯстон 210,000 сомониш мега боз саодо муомила мешавад дар рақамҳои рӯи экранда метавонед дар тамос боред. дӯстони азиз хоҳиш мекунем пешакӣ ба ягон каса ягон сум залог напартоед то рафта хонара аз наздик дида бо ҳамроҳи соҳиби хона маслиҳат карда баъдан метавонед яъне ки маблағро дар дасти соҳиби хона бутиен. дӯстон хонаи фурӯшӣ ҳастед дар шаҳри кӯлоб дар деҳаи суғдиён веранди калони барҳаво ва равшан русски баня дорад нонпас хонаи калон дорад танкери об ҳаҷмаш 4 тоннага 3 ҳуҷра подвал бо рафтҳои ашёмонӣ хоб 2 адад ҷевони либос шкаф яъне ки 1 адад кати хоби кӯдакона 1 адад кондисионери 12 куба дорои 4 дархона 3 сотиқ замин качелек дар видео дӯстон ҳамаш маълумай нархша 450,000 сомониш мега боз саодо муомила мешавад марҳамат дар тамос бароед. дӯстони азиз хеле ки дар рӯи видео мақсад ки қайд кардем ки хонаҳо аз 130,000 сомонӣ оғоз мешавад. бале дӯстон дуруст қайд кардед. марҳамат хонаи фурӯшӣ ҳастед назди ҳавлигӣ дар ноҳияи данғара дар деҳаи лолазор гуфтагиай хона айни ҳол коробка мебошад дар треза надорад 3 дархона масоҳати умумии заминаш 8 сотиқ заминро дӯстон ташкил медиҳад ки нархи хонара 130,000 сомониш мега марҳамат дӯстон хонаи арзон мекофтем аз ноҳияи данғара дар рақамҳои рӯи экранда
مراجعت کنید. معلومات پوره و نقطه‌شون از خودشان میتونید پرسان شوید. دوستان اینک این آخران اعلان در نوار امروزه خانه فروشی هسته نزد حوالگی در ناحیه ایوش در دهه انقلاب گفتگی 5 در خانه مساحت عمومی زمینه 6 سوره زمین گرد و اطرافش محکم، یعنی که آشخانه کوخونه بانی همه چیز داشته بوده است. این در نوار دوستان معلومه گرد و اطرافش محکم. این دوستان خانه زمینی ساختمانش نو هسته، نرخش 420,000 سومانش میگه. آب سوئد مشکلی نیست. در رقم های 075 20 99 31 میتونید زنگ بزنید. دوستان عزیز نوار امروز ما به انجام رسید. باقی سربلند باشید در کانال نسینج پادپیسی هستن کنید. امروز از نرخ نوار خانه ها و ماشین ها تکنیک ها با خبر میشوید. خداحافظ.